ассалому алайкум мардуми сарбаланди тоҷик. ман имрӯз бо шумо суҳбате доштам оиди бадахлоқию бадгуфтории баъзе духтарону ҷавонони мо дар интернет. наворҳоеро нисбати занону духтарони тоҷик дидам ва гӯш кардам, ки дар бораи ахлоқу гуфтори худ ки дар сомонаҳои интернетӣ рафтор мекарданду мардум онро ба навор гирифта дар сомонаҳо мепартофтанд, бахшиш пурсида пушаймон низ шудам, гуфта баромад кардам. чанд маротиба дар саҳифаи фейсбукии худ ба мақомотҳои дахдор муроҷиатам карда будам, ки нисбати чунин ашхос чораҳои зарур бинанд. албатта ин хело иқдоми беҳтарин ва олӣ аст, ки вазорати корҳои дохилӣ пеш гирифтааст. мақомот низ ба фикри ман инҳоро зери назорат қарор дода ва фикрам карданд, ки инҳо ислоҳ мешаванд, вале инҳо рӯз ба рӯз ахлоқашон, гуфторашон бадтар шуд ва дар назди ҷомеа ва дар нигоҳи мардумони дигар кишварҳо обрӯи зани тоҷикро бурданду гапи падару модарро гӯш намекунанд. ё барои баъзе падару модарон ба фикри ман фарқ надорад, ки ин духтарон даромад аз куҷо, аз кадом тараф меояд, даромади инҳо оё ҳалол бошад. ва бепарвогии падару модар буд, ки ин духтарон то имрӯз ба чунин аҳвол омада расиданд. доимо ман дар баромадҳои президенти кишвар тамошо мекунам ва гӯш мекунам, ки падарвор насиҳат мекунанд, ки хонед, касб омӯзед, кадбонӯи хуб шавед. ба фикри ман шумо ин баромадҳоро гӯш ҳам намекунед, ба гӯши шумо намерасад ё аҳамият намедиҳед. чунин духтарону занону ҷавонон аз рӯи надоштани илму маърифат ва пас будани маърифатнокӣ худро нишон медиҳанд. аз хурдӣ бояд тарбия кард ё ҳунар ё илмеро омӯзонем. ба духтарон ҳунари занона, ба писарон ҳунари мардона омӯзонем, ки онҳо илмҳоро аз худ кунанд ва ба падару модар хизмат кунанд. нахуд бо рақосагӣ байни мардону ҳам пир ҳам ҷавон ва ё гуфтори беадабона шумо машҳур шудан хоҳед. боз баъзеят худро ситора мешуморед. аз мақомот хоҳишмандам ба ҳамон ҷавонон ва ё мӯйсафедоне, ки дар тӯю маъракаҳо бо рақосаҳо ахлоқи беадабона мекунанд, дар байни кӯдакон, ки кӯдакон онҷо тамошо мекунанд, занҳо ҳастанд, модарон ҳастанд, ба ҷавобгарӣ низ кашида шаванд. шаъни худро ҳифз кунед, на ин ки ба замин занед. духтарони азиз, мақомотҳои дахлдор ин корҳоро дар хориҷ аз кишвар низ ба роҳ мемондан беҳтарин мешуд. дар як навор ман да ёдам ҳаст гӯш карда будам, ки Коля Таҷик гуфт, ки аз дигар занҳои тоҷик ба Россия ба шавҳаркунӣ наоед. баъзеҳо ба ӯ ҳамла карданд, ки ту чӣ кор дорӣ, онҳоро мехӯронӣ, ту мепӯшонӣ. рост гуфт вай. бисёрашон омада зани дуюму сеюму чорум мешаванд. ин як. дуюмаш ин ки муваққатӣ бо мардони дигар миллатҳо зиндагӣ мекунанд ва сеюм танфурӯшӣ мекунанд. магар Коля Таҷик хато кард ин гаҳворо гуфт? ба он хотир чунин суханҳоро ӯ гуфт, ки худаш бо чашмаш мебинад. ва мо низ дар хориҷ, ки аз кишвар ҳастем, мо низ мебинем, ки занҳои тоҷик баъзеашон албатта бо чӣ корҳо машғуланд. ҳамаашон не албатта, вале бисёрашон бо роҳи бад рафтаанд, ки барои онҳо ин бо роҳи осон ба даст даровардани маблағ. мутаассифона имрӯз баъзе духтарону ҷавонони мо ихтиёри худро ба ақл не ба нафс додаанд. нахуд тоҷики тоҷдори мо имрӯз соҳиби нафс шавад, ба ҷои он ки таъриху маданияту фарҳангу забон омӯзад. ҳатто мебинӣ ба як савол ҷавоби дуруст ту забони бурро надоранд. он орои торо мекунед, ин ҳусни шумо нест, балки адаб ҳусни инсон аст.
ва ман сипос аз вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон мекунам бо чунин иқдоми хайр ва фаҳмондадиҳӣ ва пешгирии зани тоҷик аз роҳҳои бадахлоқӣ, бадгуфторӣ, бадрафторӣ. ва дар охир гуфтаниам Парвардигоро занҳои тоҷики моро солиҳа, накӯкор, иффату ҳаёро ато намо ва аз роҳи бадкирдорӣ нигаҳ дор ва пайрави модарамон Оишаву Хатиҷа бигардон.